ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, дар ин навор мехоҳам ҳамаи шуморо хушҳол бисозам бо як хабари нав ва ҳамчунин ба шумо суҳбат бикунем дар масъалаи регистратсия кардан ё накардан, патент кардан ё накардан. чӣ ки аз картинкаи болои экран шумо аллакай дидед, дар он ҷо подробно навистагӣ аст. манам мехоҳам дар бораи шумо подробно пурратар карда бифаҳмонам. хоб дӯстони азиз, пеш аз наворро сар кардан мехоҳам ба шумо бигӯям ки аввал наворро то ба охир тамошо кунед. дар он ҷо ман чӣ мегӯям, баъд комменти худро бинависед ва ҳамчунин дӯстони азиз дар гурӯҳҳои WhatsApp дар дигар гурӯҳҳо видеоро ҳатман ба ёру дӯстони худ падилита кунед, чунки онҳо ҳам хабардор бошанд аз ҳар як нозукиҳои ин қонун, то ин ки фиреб нахӯранд ва албатта ки аз ин кор шумо ҳам савоб мегиред. биёед пас аз як тавсияи кӯтоҳ мисли ҳамеша сар мекунем наворро. бинобар сабаби маҳкам будани сарҳадҳо якчанд доруҳои гиёҳие ки аз ширкати даво бачаҳо бисёр мехаранд тамом шудагӣ буд ва надоштанд. бачаҳо онҳоро ваъда кардагӣ буданд ки агар омад доруҳоямон ҳатман шуморо огоҳ мекунем ва масла хилба ки яке аз доруҳои беҳтарин аст барои дарди гурда, барои простатит, барои дигар бемориҳои мардонагӣ ва ҳамчунин масла имбир ки ин ҳам барои бемориҳои мардонагӣ, барои бақувват кардани организм ҳаст. аллакай омода расид дар ширкати даво. метавонед кадоме ки ваъда кардагӣ буданд шуморо занг занед, муроҷиат кунед ва бигиред. дӯстои азиз, аллакай 3 сол аст бо ширкати даво мо кор мекунем. бори ҳам ягон касро фиреб накарданд, моро шарманда накарданд. барои ҳамин бо гардани баланд шуморо тавсия метиҳем ки аз ин ширкат доруҳои бисёр ба монанди фарбе шудан барои ришу мӯи сар баровардан, барои бақувват кардани мардонагӣ, эпимедиум наяпаста ва якчанд доруҳои дигар барои дарди буғумҳо, барои дигар дардҳо дар ин ширкат ҳаст. занг занед, дар WhatsApp нависед. агар ки сари вақт не, дертар ба шумо ҳатман ҷавоб метиҳанд. хоб дӯстони азиз, вақти шуморо бисёр намегирам. укази Путин ки таҳти рақами 274 аст, муҳлаташ дароз карда шуд, яъне ки аз 15 июн то 15 сентябр буд. акнун рӯзи 23 сентябр ба имзо расид. аз 15 сентябр то 15 декабр дароз карда шуд. дар навори гузаштагион мо гуфтагӣ будем нафарое ки ҳар рӯз кор мераванд, меоянд ҳар рӯз дар метроҳо, дар роҳҳо ҳастанд. хубаш регистратсия кунед, чунки шуморо штраф накунанд ва бисёриҳоро штраф ҳам карданд. онҳое ки штраф кардагӣ ҳастанд, онҳоро яъне ки ҷарима бастагианд шуморо, метавонед шумо ба абжаловат кунед, яъне ки он ҷаримаҳои шумо ҳамаш нодуруст аст, чунки фармони Путин ҳамин аст ки қароре ки аз 15 июн то 15 сентябр буд, ҳамон 15 сентябр иваз карда шавад то 15 декабр. чӣ маъно дорад? аз 15 июн то 15 декабр бе регистратсия, бе патент гаштан мо ҳақ дорем. ва агар нафароне ки дар ягон ҷо кор мекунанд, онҳо бояд ки патент дошта бошанд ва албатта ки патент бе регистратсия намешавад. аз ҳамин хотир регистратсия ва патент нафарҳое ки официально кор мекунанд бояд дошта бошанд. нафарҳое ки дар ягон ҷо стройка кор мекунанд, дар ягон корҳое ки неофициални ҳаста, онҳо метавонанд ки бе регистратсия ва бе патент гаштан гиранд, чунки аз онҳо касе чизе талаб намекунад. фақат як чиз аст. агар масалан шумо дар ягон квартира таъмир мекунед, ремонт мекунед, агар ки дароянд пулисҳо бинанд ки шумо кор карда истодаед ва патент надоред, шуморо ҷарима кардан ҳақ доранд. агар шуморо дар роҳ, дар кӯчаҳо, дар ягон ҷои дигар мехапанд, ҳеҷ кас шуморо ҳаққи ҷарима кардан надорад. дӯстои азиз, аз ҳамин хотир қариб ки 80% мардуми мо зиёд неофициально кор мекунанд. метавонед регистратсия накунед, патент накунед, то 15 декабр гардед озод. гап дар бораи нафарҳое ки бисёри баб мепурсанд дар масъалаи РВП ва вид на жителство. нафарҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, ман ҳар рӯз менависанд ки ака ман вид доштам, ман РВП доштам, бояд чанд моҳ пас продлит мекардам, яъне ки муроҷиат мекардам. ва шумо низ ҳамин қонун дахл дорад. документҳои шумо низ то 15 декабр ягон чиз намешавад. РВП шумо аннулировать намешавад. агар шумо дар Тоҷикистон мондед ё дар дигар давлат мондед, беташвиш бошед. пас аз 15 декабр агар сарҳадҳо ҳуй шавад, шумо озод омада рафта муроҷиат карда документҳои худро метавонед ки дуруст кунед. барои ҳамин хотир нафарҳое ки вид на жительство ва РВП доред, беташвиш бошед, ба шумо низ ҳамин қонун дахл дорад. ва нафарҳое ки ба ман бисёр менависанд ки бародари азиз, ман вақте ки омада будам гости хат кашидагӣ будам, работа, учоба, дигар чизҳо. ҳоло ман мехоҳам ки кор кунам. патент кардан бо ҳамин чизҳо мумкин ҳаст ё не? бубахшед нафарҳое ки ҷавобамро дуюмбор ё сеюмбор мешунаванд. боз ҳам як бор дигар ҷавоб метиҳем.
яъне ки ҷавоб додагӣ ҳастем бо ҷавоб метиҳем. Бале мешавад мувофиқи амин фармонҳое ки дар даруни амин карантин баровардан нафарҳое ки гости, работа, учоба чизе ки набошад хат кашидагӣ омадагӣ бошанд дар Русия пешвақт ҳақ надоштанд. Барои патент кардан пешвақт фақат бояд работа хат мекашидӣ. ҳоло бошад гости, учоба, транзит фарқ надорад, чизе ки набошад шумо метавонед рафта муроҷиат карда аввал рафта регистратсия мекунед. барои кардани регистратсия ё продлит кардани регистратсия аз шумо 3 чек талаб намекунанд. барое ки легализатсия рафтис аст, касе ки ҳамон мигратсионная карта дорад бо ҳамон рафта муроҷиат мекунед, ба шумо регистратсия карда метиҳам. пас аз регистратсия ҳатман патент месупоред. фарқ додам мигратсионияи шумо чӣ нестагӣ аст, работа, учоба чизе ки набошад мекунанд. ба ин саволам ҷавоб додем. хоб акнун мегузарем ба як саволи дигар ки дар байни комментарияҳо пайдо мешавад ки ҳабиб ту ин гапҳоро аз куҷо гап мезанӣ? дар ҳар як видеои мо ки вақте мо қонунро гап мезанем ҳатман ин гуна намедонам талабгорҳо пайдо мешаванд ки мехоҳанд мо маҳо доказат кунам ки ман аз куҷо ин чизҳоро мегирам, аввалон ки дар сайтҳо пур аст. ман як сайти официалиро ба шумо мегӯям ки официали интернет портал правовой информации ҳаст. агар ки ин номи ҳамин сайт аст ва худи сайт чунин дар интернет занед publication.prava.go ва ҳамчунин ман силкаашро дар поёни ин навор мемонам. даромада дар он ҷо иборат аз 3 нусха аст, иборат аз 3 нусха аст ки ҳамин нав қарорро дигаргун карданаш, яъне ки дар ҳар куҷоеш ки 15 сентябр омадагӣ аст, гуфта шудагӣ аст ҳар як пункташ ки 15 сентябр ва 15 декабр мубаддал карда шавад, яъне ки тағйирот карда шавад дар қарори пешинае ки аз 15 июн то 15 сентябр буд. ҳамон 15 сентябр бардошта мешавад, 15 декабр монда мешавад. аз ҳамин хотир дӯстои азиз хурсандӣ карда, кор карда, гаштан гиред. нафарҳое ки неофициални ҳастанд патент насупоред ҳам ба шумо касе чизе гуфта наметавонад. мувофиқи ман ҳамин қарор ва инро вақте ки дар телефонҳои худ официални сайт даромадед ҳамин калон карда ё скачат кунед ё ин ки ҳамин хел калон карда скриншот мекунед. скриншот мекунед ҳар ҷое ки шуморо пулисҳо медоранд метавонед ки ҳар се саҳифаашро скриншот карда ба пулисҳо нишон диҳед. боқии худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. навор давом дорад. наворро тамошо кунед то ба охир. хайр дӯстони азиз. як телефони нав баромад. мехоҳам имрӯз дар бораш ба шумо маълумот диҳам. ин телефон Redmi 9S аст бо NFC. агар байни Redmi 9A ва Redmi 9ро муқоиса кунем, яъне Redmi 9S дар байни ҳаминҳо меистад. ин телефон 5000 мАч батарея дорад, NFC дорад, памяташ 64 ГБ аст ва боз якчанд батареяҳои дигар дорад. хуб, хулоса биёед телефонро мекушем, дар бораш ба шумо маълумот медиҳам. дар дасти ман ҳаст телефони Redmi 9S ранги грей сери. инаш бошад ранги сурх. хай биёед ранги сурхашро аввал шода ба шумо нишон диҳам. кани бинем ки дар дохилаш чӣ ҳаст. хуб, мекушем. бинед чӣ хел рангаш хушрӯ будааст. батарея якумаш ҳамин ки экранаш хело калон будааст. 6.53 дюйм. корпусаш пластик, отпечатки палец дорад дар қафояш. инро ба фикрам барои ангуштони хитоиҳо мувофиқ кардан ки амқа майда як ҳатто панҷаи майдаи ман ҷо намегирад. дар қафояш 3 камера доштааст ки камераи асосӣ 13 мегапиксел. ин камераи бараш бошад, камераи ёрдамчӣ. дар ин ҷо виспишка дорад. хулоса батареяш 5000 мАч будааст. NFC поддержка мекунад ки дар ин нарх NFC доштани телефон хело хуб аст. памяташ бошад 64 ГБ, оперативни памят 3. боз ҳаст памяти 32 ҳам. процессори ин телефон Mediatek Helio J35 аст. андроидаш бошад мисли дигар Redmi-ҳо 10. хулоса комплектасияшро мебинем. кани дар комплектасияш чӣ дорад. дар дохилаш чихол надоштааст, чунки нархи телефон хело арзон аст. як симак барои кушодани симкарта дорад ва ҷои симкарташ бошад 2 симкарта ва плюс як флешкарта ҷой мегирад ки дар ин телефони арзон ин чиз як плюси калон аст.
мисли дигар телефонҳо як кабел ва як адаптер мисли дигар телефонҳо ҳаст дар комплектатсияш. бори дигар хотиррасон мекунам ки имрӯз ба шумо дар бораи яке аз телефонҳои арзон, беҳтарин ва дастойни маълумот додам ки ин ҳам мисли ин телефонҳо арзон аст ки мо аз инҳо ҳар рӯз хело ба Тоҷикистон равон мекунем ва ҳоло ҳам равон карда истодаем. бичораҳо видеоро тамошо карда мегӯянд ки чаро нархҳои телефонро дар видео наменависӣ. дӯстони азиз, мо меҳмондӯстор ҳастем. марҳамат ба сайти мо дароед, меҳмон шавед. мо меҳмонҳоро дӯст медорем. бехайр шӯхӣ кардам. хулоса мақсади асосӣ ин аст ки вақте ки нархро мо дар ин ҷо менависем, видеои мо долга меистад. пас аз як сол, пас аз як моҳ ё ду моҳ нархҳо иваз мешаванд ва бачаҳо занг мезананд бо оператори мо ҷанҷол мекунанд ки чаро дар видео дигар нарх аст, шумо дигар нарх мегӯед. аз ҳамин соб нархро мо монда наметавонем. нархҳо бо мурури замон иваз мешаванд. беҳтараш ба ҳамин сайти alabun.com дароед, нархҳоро дар ҳамон ҷо бинед. ҳар вақте ки пасту баланд мешаванд, мо аз ҳамон ҷо иваз мекунем. як чиз дигарро фаромӯш накунам ки дар ин ҷо наушникҳои беспроводной модели нав баромад. AirDots 2 пештар AirDots буд, ин AirDots 2 баромад. ин наушникҳои беҳтарин бо сифат ва аз ҳама нархи арзони наушникҳои беспроводной ба ҳисоб меравад. мо аз ин наушникҳо хело бисёр мефурӯшем. қариб як сол шуд ки бачаҳо истифода кардастанд ва ҳамашон аз ин наушник розиянд. аз инаш не, то аз якаш. ин моделаш нав баромад. агар харидани бошед, ин ҳам дар сайти alabun.com ҳаст. метавонед даромада заказ кунед. дӯстони азиз, шумо танҳо харидорӣ мекунед, яъне фармоиш медиҳед, доставка карданаш аз ҳисоби мо аст, яъне мо пулашро медиҳем. ҳоло мо доставкаи мо ба Тоҷикистон ҳам равон карда истем, ба шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб, Панҷакент, Айнӣ. ҳоло ҳамин шаҳрҳоро ба роҳ мондем доставкашро ки ҳамаш бепул аст. инчунин дар Русия низ доставкаи мо бепул аст. дар дохили Москва бепул, ба дигар шаҳрҳои Русия бошад тариқи почтаи Россия равон мекунем бепул. марҳамат, касоне ки телефон хариденанд, ба сайти alabun.com дароед, заказ кунед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад то видеоҳои оянда. дӯстои азиз, мо дар офис заказҳои бачаҳоро ҷамъ карда истем. ё ҳамаш городоам, масалан Санкт Петербург, Екатеринбург, тамоми шаҳрҳои Россия. инаи зардоз коч пешондагим, ё ҳамашон ҳамахел номашон нависонда Тоҷикистон равон карда истем. салом бародарон, мо тӯли 3-4 рӯз ки аз Москва телефон заказ карда будем. ина омада расид, гирифтемша. ҳама телефонҳо хуб. раҳмат ба сайти alabun.com ки телефонҳоро дар муддати кӯтоҳ ба мо дастрас кард. инаё заказҳои Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб, ҳамин ҷоҳо бепул равон мекунем. инаёшам тамоми шаҳрҳои Россия бепул равон карда истем. харидем ҳама Samsung A10, Redmi 9A телефонҳое ки арзонанд. барои талабаҳо, барои донишҷӯё, падару модар, оилаҳошон, бачаҳо равон карда истанд. баъзе смартчаси дорад падарка. бисёр ҳамаш қариб стекло, чухол падарка дорад. марҳамат, дар сайти мо даромада заказ кунед. сайти alabun.com, ссилка дар описаниеи видео мемонам. марҳамат карда дароем.